شما аксия мегӯед, мо гапи шуморо дар замин намемонем. Марҳамат бародаро, миёй Note 13 скидка кардем. Нархошона максималан арзон кардем. И аксия мо то рӯзи 15 декабри соли 2024 давом мекунад. Успеҳ кунед, харидорӣ кунед. Ҳама памятош ҳаст. Оперативкаи 6,128 га нархаш 17,000 рубл, 16,000 рубл буд, то есть нархаша 14,500 рубл кардем. Оперативкаи 8,128 га нархаш 17,000 буд, нархаша 15,500 рубл кардем. Оперативкаи 8,256 га ки нархаш 20,000 рубл буд, 17,000 кардем. 3,000 скидка кардем. Метавонед занг бизанед смело. Инами се расветка дора, ҳар се расветкааш мо дар наличие ҳастанд. Доставкаҳо любой шаҳри Россия аст. Тоҷикистон ҳам любой шаҳраш доставка дорем. Кадоме светиш ки шумо дар маъқул аст, шумо просто номерои болои экран метавонед занг занед. Пурсед, мо шумо дар ҳатман дастрас мекунем. Кадоме магазин мо омадани адресои моро метавонед дар WhatsApp мо нависед, мо шуморо равон мекунем. Ва кадоме мехоҳад нархҳои дигар телефонҳоро бинад, маромаи тарафи телеграм канали мо аст, ки метавонед роед нархҳои ҳама телефонҳоро бинед. Ҳозир ма дар инҷа комплект я чавӣ мекунам, мебинем я ҷоя ки дар ин комплектшда чи аста. Почти бигӯям телефон тайёр аямни хато намекунем. Вақте кӯӣ кардем дар болои боло инаам бумашка аста ки дар дарини и гапчап дар бораи хариди телефон ай ва чихоли сиёҳ дора, прозрачный сиёҳ дора. Так, зарядники 33 ватта 20 зарядка дора. Чихеле гуфтем ҳама светош наличие аста. Дар бораи хариди телефон гап мезанем. Телефонча отпечаткаш ай болои экран ай 108 мегапиксел камера асосия, дета сим-карта мебара, дета динамик дора, ҳамаи боло, ҳамаи поён, ҷои наушник, процессор Snapdragon 685 ки процессори хеле средний процессор метавонад ки ҳам барои бозӣ, ҳам барои обычно истифода бурдан смело истифодаш баред. 120 ГГц экрани телефон ай, 5000 мАч батарейкаи хариди телефон ки зарядаш мода бовар дорам як рӯз спокойно мебара. Ва чихеле гуфтем дар дарини комплектш аста 33 ватта 20 зарядка. Метавонед занг занед, смело заказ кунед, мо шуморо дастрас мекунем. Самое главное, телефонҳо ҳамаш 1 сол гарантия доранд. Магазини Greenphone дар хизмати шумост.